Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар жана кыргыз элим, саламатсыздарбы? Бардыгыңыздарга тынчтык, бейпилдик каалайм. Мен ушул Кыргыз Республикасынын кыргыз тилин билген жана перс тилин, тагыраагы тажик тилин билген, ошол эле мезгилде ислам динин бир аз болсо дагы түшүнгөн, Куранды окуй билген, хадистерден, аяттардан кабардар Кыргыз Республикасынын жараны катары тажик элине кайрылуу жасоону туура көрдүм. Биздин көптөгөн устаздарыбыз орус тилинде, кыргыз тилинде кайрылуу жасашты, бирок менимче аларга анчалык жакшы жетпей калды. Мен аларга өз тилинде кайрылууну туура көрдүм. Менин видеом кандайдыр бир пиар кылуу максатында эмес, же болбосо подписчик көбөйтүү максатында эмес, болгону өзүмдүн мойнумдагы жоопкерчиликти өзүмдүн мойнумдан алып коюу. Мен ушуга чейин күттүм, балким ушул биздин кыргыздардын арасынан бирөө чыгып, тажиктерге тажик тилинде кайрылып, ислам дининен аяттарды, хадистерди айтып, балким тажик тилинде, кыргыз тилинде айтып коет деп күттүм, бирок эч ким чыккан жок. Тилекке каршы кыргызча айтышты, орусча айтышты, бирок аларга менимче толук жетпей калат. Мен аларга өз тилинде кайрылууну туура көрдүм. Баноми бахшандаи мехрибони Худои Таало сар мекунам. Мухтарам халқи тоҷик. Дар Қуръон Худои Таало гуфта аст ки астаъуду билла ва ман яқтул муъминан мутааммидан фаҷазаӯҳу ҷаҳаннам. Касе ки як одами мусулмонро мекушад, як одами диндор ва одами муъминро, имондорро мекушад, фаҷазаӯҳу ҷаҳаннам. Ҷазои уст мега Худои Таало, ҷазои уст дузах аст, яъне ҷаҳаннам аст ва он касе ки одами мусулмонро мекушад дар дузах месӯзад. Барои ҳамин кае ки шумо пеш аз силоҳ бардоштан назар кунед ки ба он касе ки киро куштани ҳастед, киро задани ҳастед, вай одами мусулмон аст, вай одами диндор аст, ёки одами беимон аст. Шумо пеш аз одам куштан, пеш аз силоҳ бардоштан Аллоҳу акбар, бисёратон мегӯянд Аллоҳу акбар мегӯянд. Аллоҳу акбар, агар и гапи, и маънои и гапро шумо аз сидқи дилат мефаҳмидӣ, аз сидқи дилат медонистӣ, ба мусулмон ҳеҷ вақт силоҳ намебардоштӣ. Барои ҳамин пеш аз агар касе ки медонад ки Аллоҳи Таоло бузург аст, Аллоҳи Таоло аз сидқи дилаш мефаҳмад ва медонад, ва он кас ба одами мусулмон силоҳ намебардорад. Пайғамбари Худо гуфтагӣ ҳастанд ки ман рафаъа алайна силаҳа фалайса минна. Касе ки пайғамбари Худо мегӯяд, касе ки силоҳ ба мо мебардорад, он кас аз мо нестанд, аз мо нест мегӯянд. Барои ҳамин, яъне он касе ки одами мусулмонро, одами диндорро, одами имондорро мекушад, ҷазои, яъне он кас мусулмон намешавад, он кас шаҳид намешавад. Инро бояд ки мо бидонем, бояд ки шумо бидонед, бояд ки мо бидонем ки агар ҳамдигарро бикушем, мо аз мусулманон нестем. Барои ҳамин боз Худои Таоло дар Қуръон гуфтагӣ ҳаст ки иннамал муъминуна ихва. Дар ҳақиқат муъминҳо, касоне ки имон доранд, онҳо ки ҳастанд? Онҳо бародар ҳастанд. Барои ҳамин аз Худо бояд ки мо битарсем дар рӯзи маҳшар, дар рӯзи охират, дар рӯзи қиёмат. Мо бо шумо дар назди Худо меистоем и чӣ метиҳем? Ҷавоб метиҳем. Бояд дар рӯзи қиёмат мо бояд ба рӯи мо ба замин наафтад. Мо дар пайғамбаромон чӣ мегӯем? Ба пайғамбаромон чӣ мегӯем? Мо ҳамдигарро куштагӣ мусулмонон ҳастем, мегӯем ки бояд ки бутарсем. Мо
мо ҳамдигарро душман нестем, ба ҳамдигар душман нестем. бояд ки касоне ки ҳамиро ҷиход мегӯянд, Аллоҳу акбар мегӯянд, ҳами хел агар ҳами хел бузург бошен, ҳами хел агар ки қувватдори, ҳами хели шери нар бошен, ба душманони ислом, ба душманони ислом мубориза кунед, ба душманони дин мубориза кунед. фаромӯш накунед ки мо қирғизо мусалмон ҳастем. бар рӯзи қиёмат ва бар рӯзи охири маҳшар ба ҳамаи пайғамбарон ба китобҳо имон овардагием. барои ҳамин фаромӯш накунед ки мо бародари шумо ҳастем ва шумо бародари мо ҳастем. барои ҳамин боз пайғамбари худо гуфтааст ки куллул муслими алал муслими ҳаромун дамуҳу ва ирдуҳу ва малуҳу. як хуни одами мусулмон ба дигар мусулмон, дамуҳу хуни ӯ ҳаром аст. хунашро рехта наметавонӣ. ин ҳаром аст. худои таоло инро ҳаром кардагиаст. ва ирдуҳу, номуси ӯ ҳаром аст. ва ба номусаш таҷаввуз кардан наметавонӣ. инро худои таоло ҳаром кардагиаст. ва малуҳу, ва мулки ӯ, моли ӯ ба дигар мусулмон ҳаром аст. бояд ки ба ӯ ту нараси. инра бояд ки бидонед ки касе ки одами муъминро мекушад, вай ҷазои ӯ ҷаҳаннам аст. битарсен, аз худо битарсен, ҳамин кифоя мекунанд. Пусть будет мир во всем мире, дорогие мусульмане. Я вас всех призываю к исламу, к единству. Я вас всех призываю к тому, что мы все боялись Всевышнего Аллаха. Бойтесь Всевышнего Аллаха, и этого вам будет достаточно. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Бұл дүниеден өткөндөрдүн бардыгыны Аллах Таала өз рахматына алган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.